Абдуллоҳ Фозилов аз ҳафтанумаи Фараж. Муҳтарам раис, ду суол доштем. Суоли якум дар масъалаи он ки гуфтед ки беш аз 4 миллион сомонӣ зарар ба хоҷагии ҷангал ошкор кардед. Аммо нигаронкунанда ин ҷавоби ҳамин вай аст ки чаро ҳамагӣ 30% ин маблағҳо барқарор шуданд. Халос. Соли дим дар масъалаи плантасияи писта мехостам фаҳмем ки ҳамагун шояд хабар доранд ки пистаи маҳаллӣ баъд аз 20-25 сол бояд ба ҳосил медарояд. ҳамин плантасияи хоҷагии ҷангал ташкил мекунад. Ино ҳамин тухмиашон аз ҳисоби тухми пистаи маҳаллӣ аст ё ки аз ягон давлати хориҷа ворид карда мешавад? Ташаккур. саломат бошед. Вобаста ба ҷуброни тавони зараре ки ба фонди ҷангал расонидааст маблағи сифоиро ташкил медиҳад, ҳаминро қайд менамоянд ки дар ҳамон қисми поёми ҳамон пресс-релиз навишта шудааст ки ҷиҳати баргардондани ҷуброни тавони зарар ва ситонидани ҷаримаҳои таъиншуда бо мақомоти прокуратура ва дигар мақомоти дахлдор корбарӣ бар он монда шудааст. Дар тибқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон қисми эъзои моддаи 24 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон агар зарари ба шахси ҳуқуқӣ расонида зиёда аз 30% бошад, ин ҷиноят ҳисоб шуда парвандаи ҷиноят ҳисоб мешавад. Вобаста ба ин мақомоти назоратии хоҷагии ҷангал агар муайян кунад ки зарари расонида аз 30% зиёд мебошад, аз 30 нишондиҳанда зиёд мебошад, маводҳоро ба мақомоти прокуратура барои баррасӣ пешниҳод мекунад. ду ҳолате ки дар ҳамин ноҳияи ашт рӯй дод, як ҳолат оид ба вайрон кардани талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ки зарари калон расонд, маводҳо тартиб дода шуда ба прокуратураи ноҳияи ашт барои баррасӣ пешниҳод карда шуданд. Дуюм ҳолат оид ба истифодаи ғайриқонунии заминаҳои фонди давлатии ҷангал буд. Агар дар он пресс-релиз бинед, мегӯяд дигар қонун вайрон кунёд. Инам маблағи калон, инам маводҳо тартиб дода шуда ба мақомоти прокуратура барои баррасӣ пешниҳод карда шуданд. Яке аз сабабҳо ҳамин аст. Вобаста ба писта, хуб, ҳаминро қайд карданем ки плантатсияе ки солҳои пеш бунёд шудаанд, асосан бо мақсади ҳифзи нигаҳдории чароғҳо, пешгирии эрозия буд. Солҳои охир бо назардошти талаботи иқтисодӣ ва дигар вазъияти иқтисодӣ, талабот ба маҳсулоти писта зиёд шуд. Аз ҷониби ташкилотҳои муҷизи системаи гиндӣ, аз ҷумла пажӯҳои илмии тадқиқоти хоҷагии ҷангал, корҳои шаклдарорӣ ва реконструксия таҷдиди онҳо гузаронда мешавад, пайвандкунӣ амалӣ карда мешавад. Мухтасар боз пажӯҳои илмии тадқиқоти хоҷагии ҷангал дар бораи ин масъала гап мезанад. Мо дар якҷоягӣ бо хадамоти ҷангали Корея лоиҳа дорем таҷдиди плантатсияи пешина пайванд кардан ва истифодаи технологияи муосир дар навъҳои серҳосил дар гузарондани корҳои пайвандкунӣ. Ба наздикӣ мо аз ҷониби агентӣ тасмим гирифта шудааст ки семинар машварати ҷумҳуриявӣ оид ба рушди пистапарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Дагара ташкил намояд. Мухтасар боз баромад директори пажӯҳои илмии тадқиқоти хоҷагии ҷангал беҳтар ба даст овардан тухми аҳамияти калон дорад. Агар мо тухмиҳои бесифат истифода барем, тухмиҳои майдадонара истифода барем, умуман аз безод агар бошад, аз ӯ дар оянда ягон натиҷаи хуб даст намеояд. Барои ҳамин бояд хоҷагии ҷангал кӯшиш кунад ки ҳамаи мутахассисон ки тухмиҳои беҳтарин истифода баранд, аз ҷиҳати лаззат, аз ҷиҳати мисол калоният, ҳамун зоти хубро истифода бурдан дар кор аст. Дар хоҷагии ҷангали ҷумҳурӣ асосан тухми маҳаллӣ истифода бурда мешавад, лекин мо маълумот дорем ки баъзеҳо аз Туркия, аз Эрон ҳам тухмиро ба дастрас мекунанд ва мекоранд. Лекин як чизро дар кор аст ки солҳои пеш асосан борои коидаи тухми плантатсия бунёд мешинад. Аллакай дар қариби дар тамоми Тоҷикистон, дар ҳамаи хоҷагии ҷангал бунёди ҷангалу плантатсия ба воситаи шинондаи ниҳол, ба воситаи истифодаи ниҳолҳои халтачагӣ, ин бисёр натиҷаи хуб дода истодааст. Хайр дар баъзан ҳолатҳо мешавад ки солҳои агар бисёр чиз бояд гармӣ баланд шавад ё ки як камтар беаҳамиятӣ зиёдӣ кунад, мумкин аст ки ваём талаф ёбанд. аз ҳамин сабаб ин фикри шумо кам ба манам як чӣ дод ки мо бояд ки тухми беҳтаринро истифода барем, ниҳол парвариш кунем ва мисол як қисми як миқдори ками тухми қатӣ метавонем ки мо ҷангалро бунёд кунем. Дар ҳолати ба тухмӣ коридан
دهها کیلو تخمی صرف می شود در وقت شیناندنی با نهال همگی 1 کیلو هم نیم کیلو هم تخمی نمی رود. فکر میکنم در مسئله خیلی پلانتاسیون گفتید حرکت در تاجیکستان ما زیاده از 80,000 گکتار جنگل های پیستا موجود هستند. اونها اولی پلانتاسیون نیستند. از همین مقدار با فیلم زیاده از 40,000 این جنگل هایی میباشند که این کارمندان خودروی جنگل میکردند. عموما آدمان یک پیش از ما بودن مهنت های زیاده کرده هستند. چخیلی که شنیدوده گفتن این جنگل ها اصلا برای محافظت زمین بودن، لیکن طلبات زمان همین خیلی است که ما باید که درجه بلند در این جنگل ها رو ما استفاده بریم. برای ما یک وبسایت داشتیم حاضر اینها در یک سطح تشریحی که باشد در نوع خراسان در نوع گنگره ما قطعه های علاویده را 10 گیتر و 20 گیتر با پیوند کردن همین جنگل های یابویی آغاز کردیم. فکر میکنم که یک نتیجه خیلی بچین دیل ما برای آماده است. حالی در سمینار خیلی ممکن بعضی تون نشون میکنید ما در همونجا همون چیزی که اون نتیجه کارمان با همه نشون میدیم. یعنی شما تخمی را از خارج وارد نمیکنید؟ نه، خارج جنگل اساسا تخمی محلی رو استفاده می‌برم، لیکن از خارج هم وارد می‌شود. ما می‌دونیم در شخصون علویده می‌آورند. برای تخمی‌های گفتن دوزی است که در همین سال‌های پیش هم از تخم‌های ایرانی ترکی استفاده بودگی هستند. در همین جنگل ما اگر کوبر در همون چیزای یابویی در جنگل‌های یابویی نمون چی همون شیناندگی که خیلی شیناندگی هستند همونجا هم تخم‌های ایرانی هستند. کی میگه که همین تخم ایرانی همگی 5 سال پس به حاصل می‌دارند. نه، این برای پیستا خاص نیست. این برای پیستا خاص نیست. برای 5 سال در واقع یک چی مهنت کردن نکنه، آب دادن نکنه، نگاهی کردن نکنه. در 5 سال پس 25 سال در شرایط طبیعی تخم کاری دیم بعد 25 سال اومدی حاصل می‌چینی. اگر که مهنت کنی کم کم آب سی یکش نوری بود چیزی که در 6-7 سالگی الکی حاصل 1 کیلو نیم کیلو گرفتن ممکنه. در این مسئله که شما گفتین برای